ҳукумати олмон гуфт дар муқобили ҳамлаи беасоси нерӯҳои Русия ба Украина 1000 мушаки зиддитанкӣ ва 500 мушаки зидди ҳавои Stinger мефиристад. Ин тасмим дар сиёсати Берлин дигаргунии қобили мулоҳиза аст. Олмон рӯзи 26 феврал ҳамчунин гуфт ба Ҳолланд иҷоза медиҳад ки садҳо мушаки зиддитанкии сохти ин кишварро ба Украина интиқол диҳад. Олаф Шолтес, садри аъзами Олмон, дар баёние гуфт вазифаи мост ки тамоми талошро бикунем то Украина аз артиши таҷовузкори Путин эмин бимонад. Раис ҷумҳури Украина Владимир Зеленский аз тасмими Олмон ситоиш кард. Вай дар твиттераш навист: Олмон ба тозагӣ эълон кард ки ба Украина силоҳҳои зиддитанкӣ ва мушакҳои Stinger медиҳад. Ин корро давом диҳед. Аз он пеш Моратаевский, нахуст-вазири Леҳистон, баъзе аз кишварҳои ғарбӣ ва бахусус Олмонро гунаҳкор кард ки бар зидди Русия таҳримҳои сахту шикананда ҷорӣ накардаанд. Вай рӯзи 26 феврал қабл аз мулоқот бо Шолтес ба хабарнигорон гуфт: аз ин рӯ ба ин ҷо омадам, то виҷдони Олмонро такон диҳам, то онҳо дар ниҳоят дар бораи таҳримҳое ки воқеан шикананда ҳастанд tasmim бигиранд. дар ҳамин ҳол Ҳолланд гуфт дар пайи дархости Киев ба Украина мушакҳои дифоӣ ҳавоӣ ва системаҳои зиддитанкӣ хоҳад дод. ҳукумати Ҳолланд ба парлумон гуфт ба зудӣ ба Украина 200 мушаки Stinger ва 500 силоҳи зиддитанкӣ бо 400 мушак мефиристад. нерӯҳои Русия субҳи 24 феврал ба Украина ҳамла карданд. Москав онро амалиёти вижа барои ғернизомӣ кардани Украина медонад, вале Киев ва кишварҳои ғарбӣ таҷовуз меҳисобанд. Аксар кишварҳои ғарбӣ алайҳи Русия таҳримҳои молӣ ҷолӣ кардаанд, интиқоли таҷҳизоти низомиро ба Украина афзоиш додаанд. раиси Думаи давлатии Русия макони нави будубоши президенти Украинаро ном бурд. Валадин, раиси Думаи давлатии Русия, мегӯяд президенти Украина Владимир Зеленский шаҳри Киевро тарк кардааст. Зеленский аллакай рӯзи 25 феврал дар Киев қарор надошт, хабар дод РИА Новости аз қавли Володин. ӯ таъкид намудааст, наворҳоеро ки президент нашр мекунад қаблан сабт шудаанд. Макони нави будубоши Зеленский ва атрофиёнаш шаҳри Лвов гуфта шудааст. ӯ аллакай рӯзи гузашта дар пойтахти Украина қарор надошт, ба атрофиёнаш ба шаҳри Лвов гурехт. дар он ҷо барои ӯ ва ёваронаш макони иқомат муҳайё шудааст, гуфт Володин. Раиси Думаи давлатии Русия изҳор доштааст, ки ин иттилоъро аз вакилони Радаи олӣ гирифтааст, ки талош доштанд бо роҳбари давлат дар Киев мулоқот кунанд, аммо онҳоро ба Лвов даъват кардаанд. ин дар ҳолест ки ахиран президенти Украина навореро нашр кард, ки дар он ҳамроҳи сарвазири кишвар Денис Шмигал, роҳбари дафтари президент Андрей Ермак ва мушовир Михаил Подолyak дар Киев қарор доштанд. маврид ба зикр аст, ки 21 феврал Русия мустақилияти ҷумҳуриҳои халқии Донецк ва Луганскро эътироф карда, созишномаи дӯстӣ бо онҳоро ба тафсил расонд. дар пайи ин Путин 24 феврал аз тасмимаш барои оғози амалиёти низомӣ дар Украина хабар дода афзуд, ки вазъият иқдоми фаврӣ ва қотеъро талаб мекунад. ӯ афзуд, ки Донецку Луганск барои кӯмак бо Русия муроҷиат карданд. ба гуфтаи Путин, Москав нияти ғасби қаламрави Украинаро надорад, танҳо мехоҳад ҳудуди ин кишварро ғайринизомӣ созад.